ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи далаи рафисар. Ирӯз 27 декабри соли 2023 1000 рубл дар амонатбонк 119 сомонӣ ба чако. ирӯза навор оиди хонаҳо мешавад. хонаҳо дар шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе, ноҳияи Вахш, шаҳри Ваҳдат, хоб дар ноҳияи Данғара ва дигар ҷойи туристон тамошо кунед. маъқул шава агар занг зада харидорӣ кунед. бародари азиз, чизе ки мехонем оиди маълумоти ҳамин хона бо диққат гӯш кунем. бародаро, барои реклама кардан хона, мошин, замин, квартира чизе боша рошин рекламаш мекунем. хоҳиш ай ҳаматон ба хотири меҳнато лайкотона бизанед, дар канал подписатсия кунед. бачаҳо, ма бовар дорам ай ҳамин канали ма ягон хона мошини арзон мехарем. фақат подписатсия кунед, качес бара баланд кунед, эълона тамошо кунед. ягон амуди хона мошино маъқул бошад дар амуд комментар нависед, мо ҳамвора пешниҳод мекунем барои шумо дар навбаи баъдна. эълон аз ҳар мекунем, тамошо кунем. бародари азиз, хонаи фурӯшӣ равон кардаган дар шаҳри Бухтар, 3 комната, 1 долонушкатӣ, 8,8 сотих замин дорад. 240,000 мега бо арзон мекунанд. рақамҳои +1 WhatsApp дорад, занг занед. шаҳри Бухтар, ноҳияи Кушониён, деҳаи Навҷувон. бародари азиз, хона мақсад ба семенблок хезондагиян. хоб дарунаш хишти пухта, байнаш пенаплекс задагиян. бародари азиз, сохташ дега хулос ҳамхел. файбо худом дар набор дидестен худотон бо. хоб дар дарунаш баня дорад. монтаж свет кардагиай, штукатурка кардагиай, гирдаш забор дорад, дарвоза дорад, об свет ҳастай. дар деҳа бунгоҳи тиббӣ, мағоза, масҷид, мактаб ҳастай. бачако занг зада маслиҳат кунед. ҳуҷҷатҳоша мега 100%ай нафари дар кора бахара зиндагӣ карда бугарда. ҳозир хонаҳо беҳад қиматай. бачаҳо занг зада маслиҳат кунед. 240 тай мега мумкин 230 тайам битем. занг зада маслиҳат кунед. дим хонаи фурӯшӣ. бародари азиз, дар ноҳияи Данғара, 2 комната, 3 сотих замин дорад. нархаш 189,000 сомон. ҳавлӣ дар шаҳраки Данғарай, кӯчаи Исмат Шариф, иборат аз 2 дархона, тагаш пол задагӣ. дар коридораш ҳам ҳастай, ҳаммом бо термикс ҳаст ва насоси обкашӣ ҳам дорад. дар ҳавлӣ ошхона ва ҳоҷатхона ҳам ҳастай. боз барои зиндагӣ кардан ҳамин хона пони тайёр. дар наздикии донишгоҳи тиббии шаҳри Данғара қарор дорад. ноҳияи Данғара. ҳамин хона 189,000 сум меган. рости бачаҳо, дар аму комментара беҳад ибад бачаҳо хоҳиш мекунанд хонаҳои арзонтар мо ҳаракат мекунем ҳамин арзоношо набор кунем барашо, чунки хонаҳо бениҳоят қиматанд. бародари азиз, хайбо худотон дидестен. ҳаминоро гуфта ёфтем барои шумо. эълони дигари бародари азиз, аренда квартира дар шаҳри Душанбе дар 9 километр, 3 комната, 5 этаж дай, 65 метри квадратӣ. ҳамин састаяни бачаҳо чӣ хеле фасон ремонт дагай. моҳонаша мега 2500 сомон моҳонаша метем меган. касе ки мақсад хоҳиши аренда гирифтан ҳамин квартира дорен, 2500 сомон як моҳош. ҳамин рақамҳои 918 да занг зада маслиҳат кунед. дар 9 километр, 2 комната, дар 5 ошёна қарор дорад. занг зада худотон пирсем. бародари азиз, бо хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ тайёрай. мақсад бо может бит арзонам кунам. бачаҳо, аз номи канали далаи рафисар занг занен. худо хоҳад муомилаи соз қадтон мекунанд. эълони чорум. бародари азиз, боз як донаига хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ёфтем. нархша мега 310,000 сомон. 3 комната, 2 сотих замин дорад. ҳамин рақамҳои 07 да занг зада маслиҳат кунед. хона дар гипразем қарор дорад. алиш бо мошин болои мақсад мега пулум битан. 3 дархона, ҳоҷатхона, ванна дар дарунаш, кухни, баня, водопровод дар ҳавлӣ. боз яктага мактаб ҳастай дар пеши ҳамин хона. адрес гипразем, деҳаи Қаҳрамон, назди Парнико.
از سرشوی گیپرازه میگه دروازه چیمتپه تا خانه 4 کیلومتر راه همش نزدیکه. خلاصه میگه که تا خانه را رای 3 سومونه های. معلوماتش زنگ زده بچه‌ها بگیرین ختم بود. خانه فروشی نوبتی برادر عزیز در شهر بختر باز یک دانه 380,000 سومون میگن. قرغان تپه ده 4 کامنته 4 ساتیخ زمین دارم برادر عزیز. رقمای 555 زنگ زدم هستین. در رایون ضربدار حولی با همه شرایطی زندگی مهیا شدگی در طرف بختر دچه کگب ضربدار جایگیر است. از بازار فراوان 1 کیلومتر در نزدیکی همه چیز هست میگن. از پیش خانه 2 عریق میگذاری جای بهترین ای. این همیقه بچه‌ها معلوماتی خانه با زنگ زدن مسئله کنین. کوارتیرای فروشی برادر عزیز در شهر دوشنبه نرخش 530,000 سومون. 2 کامنته در یکی مترجای 53 متر کوادراتی. رقمای 07 در زنگ زدن مسئله کنین. رایون شاه منصور دای 2 خانگاه 53 متر کوادراتی. خب 40 کوادرات پدوال شای میگد در 9 کیلومتر. دومای نو یکم اتاش به همه چیز چوراش بهترین ریموند اتپلینی هاش هم کار کرده سای. خب خونه ها همشون گرمکن. همه حجتاش 100% ای. خب میگه که صاحب ملک بیز یگان پسرد نیکه علاخون نشد میگه ای خدمانش شخصی فروخته سیم. وریانتی 3-4 خونگی کردنن دوره همی خونه میگه مقصد کلون ترکای. زنگ زدن مسئله کنیم برادر عزیز. خانه فروشی نوبتی بچه‌هایی که از شهر کلوب خوش میکنه تو وقتی که دلی رفیسال در همین یوتیوب است بچه‌ها زیق نشین در همون کامنتر نایسن حرکت میکنیم ما همون خانه و ماشین برشون پیشنهاد کنیم. در شهر کلوب نرخش 135,000 سومون. 5 کامنته 6 ساتیخ زمین دارن. نوارا با دقت گوش کنیم بچه‌ها. چیزی که میخونیم اویدی می خونه معلوماتش خوش گوش کنیم. جماعت خدای رجب خب کیتای در نایچه جماعت خدایار میگه در ناحیه جماعت خدایار بخشش کمتره که معلومات خیلی اشکال دادگن. سروش نفروشی با نرخ ارزان 135,000 سه خانگاه کوخنی بنیه درونش آب دارد. مرما زنگ زدم مسئله کنیم بچه‌ها کمتر معلوماتش اشکال دادگن عذر طرفش خودتون زنگ فرستین. باز یک دونه خانه فروشی برادر در شهر دوشنبه 150,000 سومونی. 150,000 سومونی 3 کامنته 7 ساتیخ زمین دارد. خب در شهر دوشنبه در دهه مهرآباد 3 در خانه کوخنی حمام در داخلی بالوش در داخلی خانه بالوش منالیت. خب کسانی که خریدار قزیق هستن همی رقمای 906 زنگ زنین بچه‌ها با چقچق هم میکنین میگن. ایره کلان 300 متر دورای همین خانه میگه التماس بهوده زنگ نزنین. همین معلومات اویدی همین خانه بود موندیم. خودتون با زنگ زدن مصلحت کنین برادر عزیز. خانه نوبتی برادر عزیز در شهر کلوب 220,000 سومون 5 کامنته 5 ساتیخ زمین دارد. برادر عزیز خانه در کوچه عمر خیام 3 حجرگاه کوخنی بنیه درونش ده 5 ساتیخ زمین سروش نفروخته میشود با تمامی چیز شوراش معامله خوب هم داره. التماس بهوده زنگ ما نزنین. آب سویت هم دارد برادر عزیز. خب رقمای 918 برای مراجعت کردن معلومات مفصل گرفتن زنگ زدن مسیح کنختان 220,000 گفتن با معامله خوب هم داره برادر عزیز. راستی بچه‌ها امی دستگیری به هستای
мо баъри шумо мақсад гузоштам як рӯз хона як рӯз мошин набор кунем, не ки дастгирӣ кунем бачаҳо. ҳамин подписатсия кунен, ҳамин лайкотона бизанен, навора далши тамошо кунем бачаҳо. хонаи фурӯшӣ навбатӣ бардор азиз, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 268 000 сомон меган, як комната дар 5 этаж 37 метри квадратӣ. замонавӣ таъмир шудагиаи хона пони қонуну қоидааш қатӣ 268 000 меган, бо муомила дора. хоб як комната квартира дар 5 этаж, худаш ҳамин дом меган неҳеташкай. маълумоти пуррара метавонен бачаҳо занг зада конкретни одамои харидор бошен, мега ҳамин рақамои 940 занг занен. дар шаҳри Хуҷанд, райони 18 микрорайон фасон карда хонаро ремонт кардаган. маълумоти пурраша метавонен бачаҳо занг зада бигирен хитон. лифтам кор кардеса мега айни ҳол. боз як квартира фурӯшӣ бардор азиз, дар шаҳри Душанбеи шай нақша 500 000 сум мега, бо муомила дорад. як комната 18 этажда қарор дорад, 50 метри квадратӣ бардор азиз, дар этажи 18. дар райони Профсоюз рӯ ба рӯи генерални прокуратура бардор азиз. доми ресторани Мерве техпаспорт дорад, бо ҳамаи чизу чорааш. стили ремонт зури бад, конкретни харидор бошем, чақчақ мекунем меган. илтимос беҳуда зангмо назанен. маълумоти пурраша занг зада бигирем бардор азиз. агар шумо хона, мошин, замин, квартира, техника, аппарат чизе дорен, барои реклама номери мондаги 931 07 99 92 бачаҳо рӯшен рекламаш мекунем. ай канали мо ҳар рӯза мақсад 70-60% мошини хонаҳо савдо мешаванд. агар шумо ҳам дорен рӯшен рекламашон мекунем. худо хоҳад. хонаи навбатида мегзарем акам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат 450 000 сум меган, 4 комната 5 сотих замин дорад. хона дар шаҳри Ваҳдат хоб милкаминат ҳамун ҷай мега, нам ҳамун ҷа боша набошам хеле ҷое. хоб пасилкаи навай пушти ёқут 2000 5 сотих замин срочно фурӯхта мешавад, бо ҳама чизу чорааш. ё ба ягон квартираи 2 ҳуҷрага мега, болош сумтия алишам мешавад. хона ҳама шароитош ҳастай, оби гарм, свет доимӣ мебошад. мактаб садиқ дар наздикиш ҳастай бачаҳо. рақамои 914 занг занем, бирем бихаренаш. маълумотҳои пурраша занг зада бигирен хитон, бо ҳамин қа маълумот додам. боз як донаига хона бардор азиз, дар ноҳияи Вахш 350 000 сум меган, 4 комната 4 сотих замин дора бардор азиз. хона дар маркази ноҳияи Вахш пушти универмарги Баҳор дорои 4 ҳуҷрага, ҳамагӣ 4 сотих замин, дар ҳудудаш ҳоҷатхона, хоб чашма ҳастай, мақсад об доранд. таги душ дорад боз дар хона. ҳамаи инҳо мега шароитҳои созқати мақсад вардоштагиан хонара. фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон. ҳуҷҷат дорад, об дорад, ҳамом, ошхона, ошпазхона мақсад ҳастай. занг зада маслиҳат кунен. хоҳиш ай ҳамаи шумо як бор дига ҳамин лайкотона бизанед, дар канал подписатсия кунед. ман бовар дорам ай канали ягон хона мошини арзон меёбем шумо. ин рӯз мақсад хона буд, пага бо дар бораи мошино навор дорем. лайкотона бизанед. агар шумо хона, мошин, замин, квартира чизе боша рӯшен рекламаш мекунем. мақсад чизе ки шумо хостен аз куҷо телевизион кадом намуди хона, квартира мо пешниҳод кардем. воқеъ дар амони худо то навораи баъд. на худотон эҳтиёт кунед брадор азиз. лайкотона бизанед. хай то навораи баъд.